ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз рӯзи шанбе, рӯзи истироҳатӣ. Дӯстони азиз, мехостам ба шумо нишон диҳам настинка барои ман аз субҳи содиқ ана ҳамин падаркаро тайёр кардааст тӯҳфаро. Самое любимое мамулечки от меня. Настинка намихел барои ман ҳар рӯз ягон чиз сюрприз тайёр мекунад, ки то ки барои ман приятный бошад. ҳамин хел дӯстони азиз, ба шумо низ ана ҳамин хел меҳрубонӣ нисбати фарзандатон ё ки меҳрубонӣ аз фарзандатон нисбати шумо модарон хоҳонам ва мехостам боз дусе сухан дар бораи Настинка ба шумо нақл кунам. Вақте ки муаллими Настинка ба хонамон омад, ба ман гуфт ки ман нафаҳмидам ки ин духтари приёмнит будааст. Вақте ки Настинка дар бораи ту ҳарф мезанад, ман фикр кардам ки ин ту модари раднояш, модари зодааш фикр кардам. Лекин вақте ки ҳуҷҷатҳояшро дидам, ҳар як роҳбари синф барои ба ҳамаи анамин кӯдакони приёмни, талабаҳои приёмне ки дар мактабашон таҳсил мекунад, бояд яктоги рӯзнома дошта бошад, дневник дар бораи чӣ хел ба мактаб мебиёянд, дар бораи настроении кӯдак, дар бораи сару либосаш, чӣ хел успеваемост мегӯянд дар мактаб, чӣ хел ҷавоб медиҳад, чӣ хел мехонад бо кадом баҳоҳо. Ҳамин хел дар ҳамин бора дневник дорад. Ҳамин хел роҳбарои синф, роҳбари Настинка ҳам мегӯяд ки дар ҳамон вақте ки ман дневник бурданро сар кардам дар бораи Настя, ҳамон вақт фаҳмидам ки Настя приёмный будааст. Лекин мегӯяд ки умуман намегӯӣ ки вай приёмный аст. Ҳамин хел дар бораи ту так тепло о вас отзывается. Гуфта ҳамин хел гуфт, ин албатта барои ман як хушбахтист. ҳамин хел дӯстони азиз, тамошобинони азиз, дар ин ҷо ман аз Валберис футболка заказ кардам, моющие чистящие средства заказ кардам. Ин барои ана ин намуд футболка, ду намуд барои падарам ва барои ҷиянам. Ана тамошобинон, ин футболкаҳоро аз Валберис гирифтам, харидорӣ кардам. Ана ин Настинка, дар дасти Настинка будагиро барои падарам заказ кардам. Ана инашро барои Фарҳад, барои ҷиянам. Як додар дорам, ягона додар дорам ва додарам якто писар дорад. Ба писари ҳамин додарам заказ кардам. Сын номер 1, самый лучший в мире, ва дед номер 1, самый лучший в мире. Ана ҳамин хел футболкаҳоро барои падарам ва ҷиянам харидорӣ кардам. Нархи футболкаи сиёҳ 570 рубл, инаш бошад 300 рубл аст. Размераш ҳам сеткаи ҳамаи размерҳо ҳаст. Агар касе хоҳиш дошта бошад, метавонед заказ кунед. ана ҳамин хел тамошобинони азиз, боз моющие чистящие средства заказ кардам. Ҳозир боз нишон медиҳам. Малика. ҳамин хел дӯстони азиз, тамошобинони азиз, ана инро барои ванна заказ кардам. Нархаш 289 рубл. ҳаҷмаш 5 литр аст. отзывоша дидам ки беҳад отзывҳои хуб дорад. Ба ҳамин хотир бо ана ин хел салфеткаш комплект ҳаминро заказ кардам. Ва боз ана ин хел моющие средства заказ кардам. ҳозир мекушоем. Ин ҳам 5 литр, 206 рубл аст. Производствоаш Прибалтика, дӯстони азиз, бениҳоят сифаташро таъриф карданд. Отзывҳояшро хондам, беҳад таъриф карданд сифаташро. хайр, истифода мебарам, боз ба шумо мегӯям ки чӣ хел аст. ана аз ҳамин гирифтам. 5 литр 206 рубл бошад. 1 литраш 40 рубли мешавад. ҳамин хел беҳад нархи дастрас аст. Ва баъдан ана ин хел жидкое мыло собун заказ кардам. 5 литр, ин ҳам нархаш ҳамин 200 рубл ё ки 210 рубл ҳамин хел аст. хулоса 200 рубли 5 литр. ин ҳам инро ба дозатор мерезам. хайр, барои бачаҳо. сифати ҳаминро ҳам беҳад таъриф карданд. ҳамин хел дӯстони азиз, ана ҳамин буд харидҳои имрӯзаи ман, заказҳои имрӯзаи ман аз Валберис. ана тамошобино, ҳозир мерезем моющие средстваро. ана бинед, таркибаш ҳам ғафсиш ҳам нормальный мешавад.
бӯи лимонӣ мекунад, беҳад бӯи нағз. Ана ҳамин хел аст. Тамошобинон, боз аз Валберис ана ҳамин хел кофе Нескафе заказ кардам. 3 в 1, 10 донаш 90 рубл, 9 рубли мешавад. Ва ҳамаи хел Нескафе молоти кофе аз ҳамин боз заказ кардам. Бо нархи беҳад арзон. Намедонам ёки 150 ёки 160 рубл ва 2 дона ана ҳамин хел дезодорант спрей Lady Speed Stick беҳад бӯш ба ман маъқул шуд. 100 рубли заказ кардам ҳамиро. Скидка клиентский дни будааст. ҳамин 70% скидка заказ кардам 100 рубли. Тамошобинони азиз, дар инҷо бошад пирашки мепазем. Барои начинкаи пирашки ана ҳамин дил, ҷигар ва ана ҳамин внутренностиҳои узвҳои дарунии гӯем гӯсфандро ман пухта аз мясорубка гузаронида ана ҳамин хел упаковка мекунам. Дар инҷо тақрибан 2 кило, 1.5-2 кило. Боз бо биринҷ омехта мекунем, кабутӣ ҳамашро медозем. Бо ана ҳамин пирашки имрӯз мепазем. Ва пурра ман рецепти пирашкиро ба шумо навор мекунам, барои он ки бисёр хоҳарон хоҳиш кардаги буданд чизҳое ки мепазам пурра навор кунам. Дар инҷо бошад хамири пирашкиро мешӯрем. Ман ингредиентҳоро ҳамашро тақрибан ҳамин наглас гӯем ҳамин хел медозам. ба мо 1 дона тухм, 100 грамм равғани растанӣ, 100 грамм кефир, 100 грамм шир лозим аст ва дрожжа ҳамашро омехта мекунем ва баъдан 2-3 соат пас хамир тайёр мешавад. Пирашкиҳоро месозем. Ана ҳамин тарз, хоҳарони азиз, акнун хамирро мепечонем ва 2-3 соат пас хамир тайёр мешавад. То хамир тайёр шудан мо ягон намуд хӯрок мепазем. Хоҳарони азиз, имрӯз барои хӯроки шом бошад ана ҳамин хел капуста, карам, картошка, сабзӣ, кабачки медозам. Ин кабачки ҳавлимон замороженный буд. ана ҳамин хел ҳозир бо каду медозам, 2-3 дона, 2-3 гурда майда мекунам, медозам, лӯбиё медозам. ана ҳамин хел хӯроки бо лаззат ва фоидаовар тайёр мекунам. ҳоло камтар зелен медозем ва баъдан пас аз 20-25 дақиқа тайёр мешавад. пипраро медозем. тамошобинон, дар инҷо мо бо духтаро ҳама ҷойро уборка кардем. хурдиҳо дар инҷо телевизор тамошо доранд. овқатамон қариб тайёр шуд. Что ты хочешь? Лиз, пока. Лёня помыл руки? Дар инҷо бошад Настенька ҳама ҷойро уборка кард. пилисос кард ҳамроҳи Маша. папугайҳоро ба ана ҳамин падакони гирифтем. тамошобинон, آن آهوی مشکین و خوتن باز رسان و خوتن باز رسان یا رب آن آهوی مشکین و خوتن باز رسان و خوتن باز رسان وان سهی سروی روان رو با چمن باز رسان با چمن باز رسان. Что случилось? Это плохо. Злопать от гвоздь. Об гвоздь? Мы зайчики, мы мамины цветочки. Любимые зеленые, на душе ночки. Давай. Ой, так. Дождик, дождик, как мы промокнем ножки.
Дождик, кап. Мокрые дорожки. Нам нельзя идти гулять. Мы промокнем ножки. Рассказывать стишок. Давай, рассказывай. Хи-хи-хи, ха-ха-ха, вот такая баллада, вот такие варюшки. Хи-хи-хи, ха-ха-ха, вот такие варюшки. Молодец. Обломись. Снято. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем ссылочка. Ссылочка по описанию. Всем пока. тамошобинон, ана хамири мо расид. ҳоло пирашкиҳоро тайёр мекунем, мепазем. Ман аллакай начинкаро ҳам аввал бирён кардам бо 2 дона пиёз, баъд биринҷ дохтам. марҳамат дӯстон, то охири тамошо кунед. ва хоҳарони азиз, дар ҳамин ҷо мехостам дар бораи эфир ба шумо маълумот диҳам. пагоҳ соатҳои 15:00 вақти Москва кӯшиш мекунем якҷоя ба эфир бароем. ҳамаатонро таклиф менамоям, марҳамат, иштирок кунед, саволҳои худро менависед ва мо ҳамроҳи фарзандонам якҷоя ба шумо ҷавоб мегӯем. хоҳарони азиз, ана ҳамин тарз пирашкиҳоро бирён карда истодам. пирашки беҳад бисёр шуд. Намедонам аз 90 дона зиёда шуд. ва хоҳарони азиз, мехостам бароятон ташаккури зиёд гӯям барои комментарияҳоятон, барои просмотрҳоятон. Аз якояки шумо миннатдор ҳастам. агар влогҳои мо ба шумо писанд омада бошад, ҳатман обуна шавед, лайк монед, комментария нависед. ман кӯшиш мекунам ба ҳар як комментарии шумо ҷавоб нависам, барои он ки ман медонам ки вақте ки комментарияҳоро беаҳамият мемонӣ, албатта барои янамин тамошобинон ин нисбати тамошобинон ноҳурматӣ мешавад. барои ҳамин ман кӯшиш мекунам ки ба ҳар яки шумо ҷавоб нависам. вақте ки шумо комментария менависед, хоҳарону модарони азиз, дӯстони азиз, ин барои ман мотиватсияи беҳад калон медиҳад. ба ҳамин хотир аз шумоён хоҳиш мекунам ки комментария нависед, лайк монед, онҳое ки обуна нестанд обуна шавед. дӯстони азиз, ана ҳамин тарз пирашкиҳои мо тайёр шуд. то наворҳои оянда, худо нигаҳбони мову шумо бошад.